Ассалому алейкум, ватанои азиз. Ман хеле миннатдорам ки вақт ёфта омадед то ин вохӯриба. Раҳмати калон. Аз кадом шаҳр одам омадаги ҳастед? Аз ҳар хел шаҳр Россия. 3 рӯз ман дарс метиҳам. Имрӯз дар бораи тарзи фикронаи мардуми сарватманд гап мезанам. Фикри шумо қатъи аввал одам доно мешавад, баъд сарватманд, ё ки сарватманд мешавад, баъд доно мешавад? Мана мисол одами беақл ва $100 те чӣ кор мекунад? Пул қатъи пула ҷамъ карда медора ё расход мекунад? Мана мисол халқи ма баъзе одамои дидагӣ бошед, мумкин баъзе худатон 10 сол 20 сол боз аз кор мекунед, инҷи меред хона бо ҳам пул нест мешавад, бо баъд аз 1 моҳ 2 моҳ богашта мебинед. ҳамин фаҳмед? Аксарият халқи мо ҳамин кора мекунад. Аксарият халқи мо ҳамин кор ва баъд не ки бисёр халқи мо халқи меҳнаткаш аст, халқи меҳнатдӯст аст. Халқи мо халқи танбал нест. халқи мо халқи худодӯст аст, имондор аст, намозхонаш бисёр аст. Не ки бисёр аксе ки ҳамон чизҳо дарк намекунад, чуқуриша намефаҳмад, ҳамон бисёр хатоиҳо мекунад. Ман дар ин 3 рӯз бисёр чизҳое мегӯям ки шумо дар ҳақиқат майнаи сари шумо полностью дигар хел мекунад, фикронаи шумо дигар хел мекунад, шумо ба ёрдам мекунад. Шумо ба ёрдам мекунад чӣ хел кора сохтан ба аз аввал, чӣ хел кора сохтан ки кори шумо 10 баробар пештар равад. ин бисёр фоидаи хуб дорад барои шумо. Ман не ки слайдҳома забони тоҷикӣ ба накардам, забони русӣ омадам, чӣ ба ки ёрдамчии ман тоҷикия намедонад. ва ман аге ки гум ки тоҷикӣ ба ин слайдам оваймон ва намефаҳмад. Ёд дода накун. Аста тарзи фикронаи мардуми нигоҳ кунед, тарзи фикронаи мардуми сарватманд. Аввал одам фикр кардана ёд мегирад. Мана мисол гӯем, бисёртар ман мардумро нишон метиҳам любой чӣ. Мана ин дастам ба чӣ? Ана ин чӣ? На самом деле ин телефон не, на самом деле ин микрофон не. Это всего лишь чьи-то мысли. Ин просто фикри як рӯзе буд ки ҳамин фикри як инсон буд. Фикре ки дар сари як инсон пайдо шуду, аста-аста ҳамин ақида ба пеш бурда ҳамина пул ба табдил додан ба тавоноиш расид. ҳамин чизе ки дар даст ма мебинем микрофон нест, ин фикр аст. ҳамин либосе ки ману шумо дорем, хонае ки ману шумо зиндагӣ мекунем, мошиное ки ману шумо истифода мебарем, лекарство дигар чизҳо, самолетое ки мебинем, ҳамино фикри инсонанд. ҳаме чизе ки гирди дини ману шумо ба ҳаст, ҳамин чизҳо ҳамин хел одамои сохтаган ки ба монанди ману шумо одам буданд, ҳамон одамам камбудиҳо дошт. ҳамуно ҳам саломатиш ба камбудӣ буд, ва ҳамуно ҳам камбағал буд, ҳамуно ҳам проблемаҳош пур ба зиндагӣ ба. ҳамин чизе ки тамоми гирди дини мо ба ҳаст, ина одамое ки через чур умни кардагиш нест, одамои оддӣ сохтага, айнан ҳамин ману шумо. Не ки вақте ки одам тарзи фикронаш камбағале ҳаст, гумон мекунад ки вай одамо худодод одамо ҳастанд. Яке ҳамон одамо ҳастанд ки худованд избранни. Ягон хел избранни нестанд, ранги ману шумо ҳастанд. айнан ману шумо барои инсоно буданд ки просто ҳамина фикр карда ҳамон ба вақташно сарф карда аста-аста ҳамина фаҳмиданд. Просто мардуми оддӣ гумон мекунад ки вай одамон дигар хел бошанд. дар муддати ҳамин чандин соле ки ман кор карда истодам, 54 та фарқияти тарзи фикронаи мардуми камбағалу сарватманда ман фаҳмидам. вақте ки 54 та фарқията фаҳмидам, ман хулоса омадам ки ин бисёр, ин зиёда аз 12 сол кори илмӣ ман гурзондам барои ин чиза фаҳмидан. ягона чизе ки мардуми камбағал аз сарватманд фарқ мекунад, ин тарзи фикронаи ӯ ҳаст. мардуми камбағал вақте ки мебинад, дар ҳамин ягон ситуация меафта, ягон проблема мефаҳмад, мардуми камбағал дигар чиза мебинад, мардуми сарватманд бошад дигар чиза мебинад. чӣ хеле ки ҳоз ман шумо ба микрофона нишон, телефона нишон додам, ҳар кас мебинад ҳамон чизе ки ҳамон ба фаҳмишаш мерасад. мана мисол як кора мегиред, ҷиянатора мегӯяд ту ҳамин кора кун. яке вай аз рӯи ҳамон фаҳмишаш чӣ қадр мерасад, ҳамон хел кардан метод, зиёд кардан наметод. дигар одама мебиёрад мемонед, кора дигар хел мекунад. ягон вақт инсон аз фаҳмишаш боло шудан наметавонад, аз фаҳмишаш зиёд кардан наметавонад. ҳамон граница достижения человека определяется уровнем его понимания.
هر چیزی که حیات انسان با پیدا میشد همون چیز پیدا میشد که همون با توانایی عقل انسان رسد. مثال خانه خودشنیک بروید شما تسکه میبینید، خالسته میبینید، دیگر چیز دوسکه میبینید. خانه نویسنده بروید دیگر چیز میبینید. خانه скажем آدم حربی بروید دیگر چیز میبینید. انسان حیاتش به همون چیزها جمع میکند که همون چیز به حواسش است و فهمیشش است. چیزی که انسان حواسش و فهمیشش نیست و چیز ساختن هم نمیتود، پیدا کردن هم نمیتود. برای همین چیز سر میشد پایه ثروتمندی. وقتی که من درباره طرز فکرانه ثروتمندی و کمبغلی امروز گپ میزنم، این مضمون آن ندارد که مردم ثروتمند یکی وای مردم بهتر نسبت مردم عادی نه. ما فقط فکت گپ میزنیم. این مضمون آن ندارد که این آدما بهتر نسبت دیگران نه. این فکر خطا است. ثروتمندی فقط پول قطعی حساب کتاب ندارد. ثروتمندی عقل بزرگ قطعی حساب کتاب دارد. پول این یک نتیجه آخران عقل بزرگ است. من مثال گویم پرستای چی؟ اگر کمی آدم من مثال $500 درآمد گرفته استاده باشد، آیلکش باشد $500، $100 برفته کار میکند؟ نه. اگر کمی $500 به درآمد داشته باشد کارش از دست داد او والی لیگو چند پول به کدام آیلک به کار میکند؟ همون $500 به کار میکند. همه خیلی و اول کامل میکند چون که میدوند چه توانای خودشه. این به حد ضرور که آدم فهمد. دقت. یکمین چیزی که من شما باید فهمیم این همین چی؟ طرز فکرانه ما باید مدیگر کنیم. چی با که در مسکو که وقتی که شما میگردید، وقتی که در روسیه میگردید، اینجا با возможность بسیارتر است نسبت تاجیکستان. نگاه کنید. همین خیلی نه. اینجا با خلق بسیاره، نسلین بسیاره، پولدار آدم بسیار است. لیاقت خریدگاری همون چی گم پروداکتی که شما پیشنهاد میکنید اینجا بسیارتر است نسبت تاجیکستان. یکی عیب است که همه قشرات با اومده مردکاری کنی. значит فهمش هوای به میرسد. برای اینکه این چیز فهمید من دو چیز نقل میکنم شما با. من آمدم سال 96 مسکو با. 3 تا مکتب عالی پرتافتم، نتونستم خواندم. پول نداشتم. Политехнический университет студент шудам ман, инженер-строитель Душанбе, музыкальная академия Худжанба, ХГУ Худжанба, факультет юрист. Студент шудам, пул надоштам ки хонам.